дар деҳаҳои дарғу каздони ҷамоати деҳоти шамтуҷи ноҳияи айни корҳои бартарафсозии паёмадҳои офати табиӣ ва барқарорсозии инфраструктураи зарардида бо суръати баланд идома дошта, рӯз аз рӯз вусъати бештар касб менамояд. Айни замон корҳои барқарорсозии манзилҳои истиқоматӣ, кӯчаву пасткӯчаҳо, роҳҳои соҳили дарё, роҳҳои дохилии деҳа аз навсозии хатҳои интиқоли нерӯи барқ, барқарор намудани шабакаҳои оби нӯшокӣ, соҳилмустаҳкамкунӣ, кушодани маҷрои соҳиҳо ва ба масири муқаррарии худ баргардонидани ҷараёни об бо истифода аз техникаҳои пуриқтидор ва заҳмати шабонарӯзии мутахассисону сокинон бо маром идома доранд. Бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи айнӣ имрӯз аз тамоми ҷамоатҳои деҳоти ноҳия қувваи корӣ бо деҳаҳои зарардида, дарғу каздон сафарбар карда мешаванд. Сокинони тамоми гӯшаву канори ноҳияи айнӣ бо ҳисси баланди масъулият, ҳамдигарфаҳмӣ ва ватандӯстӣ ба кӯмак шитофта дар корҳои тозакуниву барқарорсозии фаъолона иштирок доранд. Ин ҳамбастагӣ ва ваҳдати сокинони ноҳияи айнӣ бори дигар собит месозад, ки дар лаҳзаҳои душвори мардум бо якдигар паҳлӯ ба паҳлӯ истода барои бартараф намудани мушкилот нерӯи худро муттаҳид менамоянд. маҳз ҳамин рӯҳияи ягонагӣ ва ҳамдигардастгирӣ имкон медиҳад, ки паёмадҳои офати табиӣ дар муҳлати кӯтоҳ бартараф карда шаванд. Барои ҳарчи зудтар барқарор намудани шароити зиндагии сокинони зарардида саъю талош намуда истодаанд. айни ҳол вазъият дар деҳаҳои дарғу каздон мӯътадил арзёбӣ мегарданд. Бо идомаи корҳои барқарорсозӣ ва дастгирии мақомоти дахтдор, инчунин бо заҳмати аҳли ҷамоатчигии ноҳияи айнӣ интизор меравад, ки дар рӯзҳои наздик шароити зиндагии пурра ба ҳолати муқаррарӣ баргардонида шавад.